Если у вас будет вопрос, пожалуйста, дополнительный, вот можете письменно... хабарнигорони тоҷик хилофи интизориҳояшон аз нишасти матбуотии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ иттилои наву тозаеро нагирифтанд. худдории вазир аз посух ба суолҳоро коршиносон хилофи арзишҳои демократӣ медонанд. аслан интизори мо аз вазири нави тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дигар буд. агар аҳамият дода бошед, дар нишасти матбуотии имрӯза нисфи бештари вақт дар ҳисоботи вазир гузашт. баъдан хуб он суолҳое ки дода шуд ба тавре ки зарурӣ буд посух гирифта нашуд. пас аз интизориҳои зиёд аз нишасти хабарии вазорати тандурустӣ, оморҳои гуногуну зидунақизи маргумир сабаб ва теъдоди фавти табибон аз коронавируси нав норӯшан боқӣ монд. ҷамолиддин абдуллозода вазири тандурустӣ гуфт, ҳеҷ табиби тоҷик ҳангоми ифои вазифа нафавтид. ва ҳолатҳое ки фавти табиб вобастагӣ бошад дар раванд дар вақти тавбат бо беморон дар ҳамон шӯъбаҳое ки беморон бистарӣ буданд табибон фаъолият мекарданд, имрӯз ҳамхели табиб дар вазорати тандурустӣ ба қайд гирифта шудагӣ нест. лекин теъдоди ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон метавонист ки вай дар кӯча, дар хона ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ сироят ёфтаву оварда ба ягон ориза ё ки пайдоиши ориза ё бистарӣ шудан дар беморхона як ҳамхели ҳодисаҳо ҳаст. ин ҳарфҳои вазири тандурустӣ дар ҳоле садо медиҳад ки ба дасти радиои озодӣ рӯйхате расид ки бинобар он дар 2 моҳи ахир 24 корманди соҳаи тиб танҳо дар вилояти хатлон фавтиданд. дар санадҳои расмӣ иллати марги онҳо илтиҳоби шуш дарҷ шудааст. пандемияи коронавирус вазорати тандурустии тоҷикистонро ба як ниҳоди зеризаррабини мардум табдил дод. хабарнигорон ҳам барои дарёфти маълумот пайваста ба ин вазорат муроҷиат мекунанд. ва баъзе аз нишастҳои матбуотӣ агар вақти бештар худи маърузакунанда вазир бигирад, чанд 10 дақиқа 15 дақиқаи дигар иловатан иҷоза медоданд ки рӯзноманигорон ба саволҳояшон посух бигӯянд. вале дар ин ҷа ин тавр нашуд. он вақте ки ба итмом расид, ҳамин кати нишасти матбуотӣ ҳам ба охир расид. аммо вазир дар интиҳои нишаст гуфт хабарнигорон метавонанд ба ҳама суолҳои худ аз дафтари матбуотии вазорат посух гиранд. ин ҳам дар ҳоле ки суолҳои зиёде ки дар давраи пандемия радиои озодӣ ба вазорат дошт ва номаҳо ирсол кард ҳамоно бепосух мондаанд ва маълум нест ки кай ба онҳо ҷавоб дода мешавад.